тамошобиёни гиромӣ, ҳоло мо ҳузур дорем дар толори нахустини шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ. Дар ин ҷо асарҳое ба маърази тамошо гузошта шудаанд, ки бахш доштааст ба 35-солагии истиқлолияти Тоҷикистон ва дастовардҳои рассомони бузурги Тоҷикистон, ки дар асарҳои худ манзараҳои дилошӯб ва ҳамчунин бошад табиати нотакрор ва тарзи меъмории сохтмони Роғунро инъикос намуданд. Намоиши мазкур Роғун кӯхи нур ном дошта ва аз 15 апрел оғоз ёфта то 25 май, яъне идома меёбад. Тамошобинони мо метавонанд, ки аз ин осори гаронбаҳо ва гаронарзиш ва ҳамчунин аз асарҳое, ки табиати диёри мо хело зебо кашида шудаанду ва мафтун менамоянд, диданӣ намоянд. Алон бошад дар паси мо яке аз асарҳои рассоми бузург ва шӯҳратёри Тоҷикистон Расулов Ҷалил, ходими шоистаи санъати Тоҷикистон, ба намоиш гузошта шудааст. Асари мазкур оғози сохтмони Роғун ном дошта, соли 1982 офарида шудааст. мо дар пешманзара мебинем дар ин ҷо, яъне оғози, яъне бунёди Роғунро дар ин ҷо, яъне тарзи меъмории сохтани, бигӯем ки хонаҳо ва ҳамчунин Роғун ва сохтмончиёне, ки як лаҳзаи фаъолияти онҳо дар ин ҷо нишон дода шудааст, таври гурӯҳӣ ва ҳамчунин боз, яъне тракторҳо ва кранҳоро мебинем, ки ба овардану бурдан машғул мебошанд. Яъне лаҳзаи, бигӯем ки заҳмати сохтмончиён ва он шахсоне, ки заҳмати зиёд кашидаанд, то имрӯз ҳам заҳмат намуда истоданд, дар ин асар инъикос ёфтааст. Ва дар асар боз мо метавонем манзараи зебои диёрро бубинем. Дар ин ҷо дарахтони сарсабзу хуррам ва ҳамчунин бошад, асар фарогири фасли баҳор мебошад. Зеро бубинед, ки талу теппаҳо чӣ қадар зебо, сабзу хуррам ва баъзеашон каме бо рангҳои зарди, яъне тиллои ранг ороиш дода шудаанд. ва ҳамчунин бошад, бигӯем ки рассом худи ҳамин худи теппаҳоро хеле зебо тасвир намуда ва дар он ҷо бубинед, ки пайроҳаҳои хурдро, ки мошинҳои боркаш рафта омада истоданд, нишон додааст. Ва ҳамчунин бошад, аз як тарафи тасвир бошад ин ҷо ҷорӣ шудани, яъне оби равонро рассом нишон додааст, ҷорӣ шудани оби дарёчаи Кабудро нишон додааст. Ва боз дар ин ҷо мо мебинем, ки дар ҳамин болои теппаҳо ин ҷо бигӯем, ки деҳаи Роғун ё ки сохтмонҳои хонаҳои истиқоматӣ, яъне маҳаллаи Роғун ин ҷо нишон дода шудаанд. Ва ин хонаҳо, яъне хонаҳои анъанавии тоҷиконро, яъне нишон медиҳанд. Ва ҳамчунин бошад, ин хонаҳои мазкурро табиати зебои Тоҷикистон иҳота намудааст, бо бигӯем, ки алафҳои худрӯи, растаниҳои сабз ин ҷо нишон дода шудааст. Ва ҳамчунин агар мо асарро қисм ба қисм, яъне
ҷудо бикунем. мо дар қисмати поён яъне мебинем чӣ тавре ки гуфтем оғози сохтмони роғон ва дар қисмати боло бошад яъне аллакай теппаҳоеро мебинем ки бо пайроҳаҳои зиёд яъне нишон дода шудаанд ва сабзу хеле хурам зебо тасвир шудаанд. дар қисмати сеюм бошад мо мебинем яъне худи ана ҳамин хонаҳои яъне тоҷиконро хонаҳои яъне маҳал бигӯем ки истиқоматкунандагони роғнро дида метавонем. дар қисмати болои он бошад боз мо метавонем яъне кӯҳсорони сабз ва ҳамчунин бошад аз тарафи рости асар боз яъне боз хонаҳочаҳои дигар ба тарзи худ дар ин ҷо нишон дода шудаанд ва дар пасманзара бошад дар маркази он бубинед ки рассом тавонистааст ки мувофиқати рангҳоро яъне бигем ки бо тарзи аслӣ бо ранги сабз ва баъзеашон каме зарча ранг инҷо нишон додааст. дар пасманзара низ боз кӯҳҳои яъне кӯҳсорони бузурги дигари Тоҷикистон нишон доштааст ки онҳо яъне бинед ки бо рангҳои гулобӣ нишон дода шудаанд. шояд рассом дар ин ҷо бошад яъне бигӯем ки ғуруби офтобро нишон додааст. аммо яъне рассом бихостааст ки ҳам ғуруби офтоб ва ҳам худи нурпошии офтобро дар фасли баҳор дар як асари худ нишон диҳад. ва дар асари мазкур бошад бештар яъне рангҳои гарм истифода шудаанду танҳо дар пасманзара каме рангҳои сардро рассом инъикос намудааст. яъне рассом хоста яъне мақсади рассом аз он иборат аст ки тамошобинони мо битавонанд аз манзараи зебои Тоҷикистон як лаҳзае бигӯем ғизои маънавӣ бигиранд ва битавонанд ки бигӯем ки аз ҳунари асили санъати тасвирии ҳамин рассом Расулов Ҷалил огоҳ шуда тавонанд.